ассалому алайкум гулдухтарони зебо. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро, имрӯз эфирамона аз распаковкаи маҳсулоти ширкати атоми сар мекунем. имрӯз ман заказома гирифтам ва дар бораи ҳамаи маҳсулотҳо барои шумо маълумот медиҳам. якчанд рӯз аст ки ман эфир кардагӣ набудам. бо приятными хлопотами банд будам, яъне бо проблема неву бо ҳамин навигариҳои хуби оилаи мо банд будам. писари ман хонадор шуд, хонаи нав харидем ва дар рӯзҳои наздик аз хонаи нав барои шумо видео мекунам. худоро шукр, соҷидая қати рустам хонаша алоҳида мекунем ва насиб барои шумо нишон медиҳам. акнун имрӯз мо аз Орск рафта ҳамин чизома овардам. Образовательный центр, яъне точка доставки танҳо дар шаҳри Орск ҳаст. шаҳри мо шаҳри майдаач, хеле ки якчанд маротиба гуфтам, танҳо дар шаҳри Орск ҳаст. ман ҳозир барои шумо духтарои азиз, барои заказ, барои харидорӣ кардани маҳсулот, барои номнавис шудан дар охири ҳамин эфир рақамҳои худама закреплено мекунам. нависед, оиди кор маълумот медиҳам, оиди заказҳо, оиди маҳсулотҳо. марҳамат. Лиза, где Настя? Помоги мне, пожалуйста, вот это выложить. Красиво. Там девочка нас испугала. Так, духтарои азиз, ҳозир ман маълумот медиҳам, баъдан қати шумо суҳбат мекунем. духтаро, ин моющие средства. ҳафтаи гузашта вақти ман заказ карданам ба моющие средства подарка буд. масалан, як ҳафта ба як маротиба мова розыгриш гузаронида мешавад. ҳамин як миқдори муайян ба харидорӣ мекунед. масалан 5000 ё 6000 ба ягон намуд маҳсулот тӯҳфа дода мешавад. ҳафтаи гузашта ана ҳамин моющие средства 1 литра тӯҳфа буд. ана дазатараш кати ана ҳамина мова равон кардам. ин бошад духтаро, жидкое мыло беҳад сифаташ хуб аст. нархаш 250 рубл. мана инам 4 то заказ шуд духтаро. ин бошад зубной пастае ки барои муаррифӣ кардану барои таърифу тавсиф кардан тамоман ниёз надорад. зубной паста дар таркибаш прополис аст духтаро. ҳамагон медонед ки прополис ин антибиотики табиӣ аст, природный антибиотик мегӯянд. ба ҳамин хотир беҳад сифати хуб дорад, лечебный эффект дорад. ана ҳамин гуна 200 граммаш ҳам ҳаст. ана ин майда ана ин майдачашам ҳаст. ин 50 грамм ба фикрам, хато накунам агар 50 грамма. баъд духтарон медонед, оиди ҳамин маҳсулот бисёр манба занг мезананд, менависанд, мегӯянд ки дар дигар интернет магазинҳо арзонтар аст. духтаро, дар дигар интернет магазинҳо вай паделка аст. настоящиш, ҳақиқиш бе паделка танҳо дар сайти ширкати атоми аст духтаро. ана ин бошад крем гидросияния духтаро, гидросияния ном дорад. танҳо кремаша як духтар заказ кардагӣ.
На эспринси мой набор гидросияния. Ин набораш катиам меравад духтаро. Тонер дорад ва ана мигуна крем аз доғирӯй ва аз маршина, аз ожангҳо. Давай сюда. Ана ин гуна наборашам дорад духтаро. Ман барои худам истифода мебарам. Набораш кати 2800 рубл, алоҳидаги 200 рубл қимат меғалтад. Инҷа бошад духтаро спирулина. Спирулинае ки барои бисёр бемориҳо истифода мебаранд. Ин биологически активная добавка. Дар дохили ин 120 капсула ҳаст. Нархаш 1800 рубл духтаро. ҳозир ман якташа мекушам. Якташ барои худам, якташ заказ буд духтарои азиз. Ҳозир. Мам, ты бабушке тут ничего не заказывала? И сейчас бабушке отнесете там мыло и это, и шампунь отнесете. Не надо тарако. Ана духтаро. ин барои онҳое ки аз дарди меъда азият мекашанд, барои онҳое ки аз авитаминоз азият мекашанд, барои онҳо метавонанд истеъмол кунанд. Барои онҳое ки дарди меъда, яъне дарди желудка доранд, аз ҳамин капсулаш бароварда дар дохили об медозед, ҳамин хел мехӯред. Барои желудкая ҳазм карданаш душвор нашудан, аз ҳамин капсула мегиред. барои онҳое ки вазн партофтанӣ ҳастанд, аз ана ҳамин метавонанд истифода баранд. Дили гӯшнава истеъмол мекунед, яктагӣ ҳатман результати хуб медиҳад. баъдан ин водоросли духтаро аз асоси гиёҳҳои баҳрӣ сохта шудагӣ беҳад фоидаовар аст. ана инҷа бошад набор духтаро, набори 4-этапный. Настя, позови Лиза. Пусть она мне откроет. Мам, скажи, ой, они всем привезли. Ана духтаро, набори ивнинг, 4-этапное очищение, яъне 4 этап тоза кардани рӯй. Пенка, не аввал очищение от косметики, демакияж мегӯянд, косметикатона тоза мекунед, баъд пенка, баъдан пилинг ва баъд маска. 4 намуд духтаро. Дар як ҳафта 2 маротиба метавонед истифода баред. Барои заказ марҳамат нависед 2400 рублей нархаш духтаро. Инам 2 то заказ шудагӣ. Анамин 2 дона заказ шудагӣ духтаро. Ин бошад, сейчас мне откроешь. Инҷа бошад духтаро хемохем. 3 упаковка. Акнун хемохем ин тамоман барои таърифу муаррифӣ ниёз надорад. Барои он ки дар тамоми ҷаҳон эътироф шудагӣ аналог надорад хемохем. барои онҳое ки аз касалии қанд, аз фишори хун азият мекашанд, аз бефарзандӣ, барои курси леченияшон метавонанд истеъмол кунанд. барои леченияи бефарзандӣ духтаро хемохем, женшень, сокнони, баъдан спирулина. асосан аз ана ҳамин результат дидагиянд. Ин чизое духтаро ман ҳамаша дар чати телеграм ҳастам. ҳамунҷа ва обучение мегузаронанд, зум ба обучение мегузаронанд. аз ҳамунҷа ман барои худам фаҳмидагӣ ҳастам. ана ҳамин духтаро. ана ин хеле ки гуфтам набори гидросияния. нархаш 2800 рубл духтаро. агар алоҳидагӣ кати харидорӣ кунед қиматтар меғалтад. ана ҳамин духтарои азиз. ана ҳамин маҳсулотҳо барои заказ дар охири ҳамин эфирам рақамома закреплено мекунам, метавонед нависед. акнун духтаро биёед камтар оиди кор суҳбат. Инҷа духтаро вай ҳаст. Шампунь. Открой, пожалуйста, мне вот этот шампунь, Настя. Шампунь аз рехтани мӯй ва спрей аз рехтани мӯй. нархи шампунь 2600 рубл. комплект ин ҳамроҳи кондитсионераш меравад. ва инҷо бошад спрей барои бризгат кардан. нархи спреям
1000 ё 800 рубль. Хато накунам агар, а? Порвется. Порвется? Да, если открою. Ладно, вот так вот откроешь же. Вот. Поднимешь и все. Подними так. Ничего, ничего. Потом. Это же этому шагруку. Все, вот так вот. Вытащи. Ана духтаро. Шампунь, кондиционер. Хати кондиционераш в наборе. И вот эту открой. Аз рехта не мой, духтаро. Ана инжи спреям, аз рехта не мой. Мама. Барой заказ. Нависай, духтаро, я здесь. Ана. Все, давай, теперь складывай. А что же к нам приедет? Нет, к бабушке. Так, акнун духтарако ман смс-отона хонам. Салом алейкум апаҷон. Мегин касе кӯдак надорад. Ира мегин духуре хоҳари ман харид ҳеҷ чӣ нашуд, ҳамаш дурӯғай. Навиштагӣ. Хоҳаратон якумаш, хоҳарҷон. Якум савол. Хоҳаратон чанд упаковка истеъмол кардан? Леченияш 3 упаковка хемохем духтаро. Баъдан 3 моҳ пас таъсир мекунад. Дуюмаш ин ки аслан хемохема харидорӣ мекунанд. Дар як оила 6 нафар истеъмол мекунанд. Баъд мегӯянд ки результат намешавад. Ҳамаша аз рӯи инструкцияш агар истеъмол кунанд, албатта результат мешавад. Так, фоида надорад мегӯянд духтуро, намедонем ки да бовар кунем. Хайр, акнун ана гапа ҳақиқаташа гуфтед, ки да бовар мекунед, намедонед. Онҳое ки истеъмол мекунанд 3 пачка дар як курсаш 3 пачка духтаро. Анамин онҳое ки навиштанд боварӣ дорам ки 3 пачкагӣ истеъмол кардагӣ нестанд. Ва ҳам сок нониам истеъмол кардагӣ нестанд барои лечения. Барои он ки сок нони ба наздикӣ пайдо шуд дар фурӯш. Ба ҳамин хотир агар полный курс истифода баред, ҳатман результат медиҳад. Дилангез Наимбоева, салом алейкум. Ва алейкум салом. Назира, ассалому алейкум, машаллах, муборак шавад. Мухиба, салом алейкум. Ва алейкум салом. Настя, поставь, пожалуйста, ровненько вот здесь вот продукцию мне, чтобы видно было. Хамида, салом алейкум, апаҷон, муборак шавад хонаина. Ва алейкум салом, раҳмат. Салом алейкум, апаҷон, насибатон кунад боракотон. Раҳмат, хоҳари азиз Файзигул. Елена Васильевна, ассалом апаҷони Рудоба, беҳтарин борако. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. Аниса, апаҷон, мехоҳам аз шумо заказ кунам. Дилам шумо бикашид, метавонам заказ кунам. Марҳамат, хоҳари азиз Аниса, заказ кунед бемалол. Дар бораи маҳсулот маълумот медиҳам, заказ мекунем якҷоя. Так, ассалому алейкум, апаҷон, мегин каси кӯдак надорад. 3 бор харид кати шуш хӯрдам. 3 бор харидагӣ бошанд шавҳарашон, женшеню, худашон женшеню сокнонӣ хӯрдагӣ нестанд, боварӣ дорам ки. Ассалому алейкум, Садовод Тиҷӣ. Ва алейкум салом. Многодетная мама Таджичка. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Сарвино, саломатитон чӣ хел? Салом алейкум, апаҷон. Фақат бар худованд кардан дар кор. Бале, такя бар худованд кардан дар кор, боз табобатам гирифтан дар кор, албатта. Духтарои азиз, саволотона нависед. Открой мне один хемахем. Ҳозир як хемахема мекушам, духтаро, шумо нишон метиҳам. Дар дохили ин, духтаро, ина 60 дона саше ҳаст. 60 дона. Ана ҳамин курси як моҳа. Откроешь так? Да я у меня большой ног. Подожди-ка, сейчас мы докушаем. Все, вот с этой стороны открой, да. Так, вот. И вот. Да можешь и стоя открыть. Думаешь, у меня есть ногти, Настя?
Офигеть, мам, ты уже сняла? Да. Всё. Ина духтарако. Ана ҳамин. Сейчас вытащить я уже не смогу. Ина духтаро. нухна ба аҳамият натед. Нухна ма вақти агаро тоза кардам ба задам санг кати. Красивая. Ана духтаро 6 дона дар дохили ин. Ана ҳамин хел монанди жиле ҳаминҷа мекушоед. Рахи қайчи задан рахаш ҳаст қайчи зания. Ана ҳамин хел мекушоед. дар дохили ин 6 дона яъне 3 рӯз истеъмол мекунед духтаро. Ана ҳамин хел. Давай. муҳаммад навиштан хему хем ягон фоида надорад. Хайр, шумо боварӣ дорам ки харидориам кардагӣ нестед. Агар харидорӣ мекардед ин хел намегуфтед фоида дорад ё надорад. Хему хем якум иммунитета мустаҳкам мекунад. так апаҷон, ман хеле хурсанд ҳастам, дар группаи шумо ҳастам. Шумо ва барори кор муваффақият таманно дорам. хонаи наватон муборак шавад. ҳазор раҳмат, саломат бошед. Нана, спроси дядя, не скажи в маму эфир, что вы хотели. так келинатон таваллуд кард апаҷон. Не духтаро, насиб эфири оянда баъди таваллуд кардани келинам мешавад ба фикрам. ана ҳамин шаб ё рӯз бояд таваллуд кунад. ана ҳамин дар рӯзҳои наздик худам ҳам ҳаракат доштам ки то таваллуд карданаша хонае харидорӣ кунему, хонаи нав ба кӯдаки нава биёрем гуфта. ҷураева Гулнора, салом апаи Рудоба, шумо чӣ ба камнамо шудед? хоҳарҷон, гуфтам видео карда истодаам. Видеоҳо ҳар рӯз, қариб ҳар рӯз дар канали ман ҳаст. хотя бы через день мекунам видео. Что хотела? Позвони, скажи, мама эфир делает, что хотели дядя. духтаро, инаи Ҷураева Гулнорова ҷавоб диҳам. чӣ хеле ки гуфтам дар саршавии эфирам, худова шукр барои фарзандам, барои фарзандом хона харидорӣ кардем. бо ана ҳамун банд будам духтаро. хонаи нава рафта дидем, договор заключат кардем. ҳамин даву този ана ҳамин кати банд будам. мебел заказ кардем. насиб дар рӯзҳои наздик аз хонаи нав барои шумо румтур мекунам. хонаи нава ва эфир мекунам бароятон. Скажи, у вас есть карта аптеки «Формула»? Формула? Нет, формулы нет. Есть аптека «Апрель». Дешевая, скажи. Да нет, мама сказала, формулы нет, есть только аптека «Апрель» дешевая. И другие аптеки есть. Такие. так, бибисоро бегава. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту апаҷони меҳрубони ман. Ва алейкум салом хоҳари азиз бибисоро. салом апаи Рудоба. ҳамин креми кавутак кати обаш барои рӯи сухои соз бошад ми. ана ҳамина гуфта истодаеда. бале, беҳад креми хуб. набор гидросияния ман худам истифода бурда истодам. духтаро, онҳое ки заказ карданян то охири моҳи октябр заказ мекунанд. баъди моҳи октябр уже ҳамин чиз ях мекунад, зимистон шавад. барои ҳамин доставка намекунанд. тамом аз кабинет нест мекунанд ҳамин чиза то ҳаво гарм шудана. барои ҳамин онҳое ки харидорӣ кардани ҳастанд, марҳамат. ана ҳамин дар дохилаш дида истодаед микрочистички, ҳамин микрочистичкаҳои сыворотка. ана ҳамин дидед, об кати майдача шарикчаҳо дорад. ана ҳамин хел духтаро шарики. барои заказ ба рақамҳои ман нависед духтаро. так, салом алейкум духтарои атомӣ. ва алейкум салом духтаро. ҳозир оиди кор маълумот медиҳам. кор дар ширкати атомӣ духтарои азиз. марҳамат, ба рақамҳои ман нависед, онҳое ки бо мо ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд. кор дар атомӣ беҳад осон аст духтаро. чӣ хеле ки якчанд маротиба гуфтагӣ будам, балҳои шахсиятон намесӯзад дар ин ширкат. хариди ҳар моҳана дорад. ана ҳамин хариди мана
кай дидагӣ будед хариди бисёра анамин як байни 3 моҳ ба якумин хариди бисёрам ба фикрам. Инам ҳамаш заказ. Одамо заказ кардан. Шампунёш действительно лечебный аз рехтани мӯй. Мама, а тебе тут шарики попадались? Да. Аз рехтани мӯй харид карда истоданд. Маҳсулотош босифат аст духтаро. Барои ҳамин марҳамат ҳамкорӣ кунед ҳамроҳи мо. Сахарная пудра келинатон ки монанд будетон. Бале келинам монанди духтарам худам бимонанд. Салом алейкум рудоба, шумо худтон регистратсия мекунед ҳамара? Сумая навиштанд. Ва алейкум салом. Бале ман худамам регистратсия мекунам, духтаромам регистратсия мекунанд. шумо ба фикрам гуфтанед ки командаи худатон ба регистратсия мекунед. Албатта айни ҳол духтаро ман танҳо командаи худам ба одам ҷамъ карда истодам. Барои ҳамин марҳамат. Салом алейкум, нағзми шумо аз Ӯзбекистон. Саломи калон ба шумо. Ва алейкум салом, ҳазор раҳмат. аз мо ҳам аз Россия ҳам саломи калон ба Ӯзбекистон. саломи оташин. апаҷон мубораки хонаҳои нав тӯйхона шавад хонатон. апаҷони ширинам. раҳмат раҳмат хоҳари азиз Файзигул. Мама, мы пойдем понесем это. Куда? Это к бабушке. К бабушке? Насте, скажи, пусть сумку... Настя, иди сумку, я дам бабушке, отнеси, пожалуйста, то, что ей предназначено. Ассалому алейкум, апаҷон, созен тинҷен, иншалло. Ва алейкум салом, худоро шукр. На, вот это вот бабушке, вот 3 вот этих жидкое мыло. Вот это бабушке, да. Тихо, тихо, Маликуш, положи все. Это мое. Вот это бабушке положи. Так. Худованд соқу саломат бачор мучели бутун таваллуд кунад фарзанди солим. Раҳмат раҳмат хоҳари азиз барои дуоҳои некатон. Так, вот это с дозатором вместе. Вот это с дозатором бабушке положи. И еще... Не, это давай оставлю домой. Хайман Настяйна, мама, боже. И знаешь, что положишь сейчас? Нелюшкина отдадим. На, вот это шогруха. Это и это шогруха, скажи бабушке. Мой любимый шагрух. Это не шахриор, а шогрух. Анна Михаил, духтарой азиз. На, иди отнеси это бабушке. Давайте мы с Лизой пойдем. Так. Салом алейкум, апаҷон созен. Так, духтаро саволотонро нависед, ҷавоб метиҳам. Так, меҳри Нисо. Ана ҳамин хел духтаро. Баъдан барои онҳое ки турмацин лозим аст духтаро, турмацин ин аз дарди пой. Ҳозир ман нишон метиҳам. турмацина шумо нишон метиҳам духтаро. Барои онҳое ки аз дарди пой, падару модарошон аз дарди пой азият мекашанд, марҳамат турмацин харидорӣ кунед духтаро. Ман аллакай заказ кардам. Турмацина аз сайти Корея заказ кардан мешавад. Ман заказ кардам, ана. Атомия – это лечение болезней суставов. Причин болезней суставов очень много. Как оказалось, 30% населения страдают от этой болезни. Уникальная запатентованная формула турмацин представляет собой водорастворимый порошок из экстракта корней растения куркумы, серы и селена. О свойствах этих растений читайте в описании ниже. Турмацин рекомендован людям пожилого возраста, спортсменам при переломах костей. Полностью безопасен для человека, не содержит химических стабилизаторов, не аккумулирует в органах и тканях. Все витамины от атоми имеют сертификаты качества G. Ана ҳамин духтаро. Барои касе турмацин лозим бошад, ба рақамҳои ман нависед духтаро. Ман аллакай заказ кардам. 10 упаковка. Барои адресотон метед, барои шумо равона мекунам. Мам. Так, Ҷураева Гулнура, влоги нав мебарояд. Бале хоҳарҷон, влоги нав мебарояд. Пагоҳ ҳаракат мекунам ки пагоҳ влоги нав барорам. видеоҳо беҳад бисёр иншоалло монтаж мекунам. Чӣ хеле ки гуфтам беҳад заънит будам бо намин хонаи Рустам Кати Соҷида. фарзандон ба хонаи харидорӣ кардем. Акнун ман ором шудам духтаро. Мам, можно у тебя давай в шкафу
Тетрадку. можно. Духтаро, акнун оиди кор дар ширкати Атоми. Ман бисёр гапу хабарое мешунавам ки мегуфтиянд ки дар ширкати Атоми пул гирифтан намешавад ва ҳар моҳа $600 ё ки чанд сад доллар пул месупорӣ. Духтаро, ҳамин гапҳои беҳудаи ҳамин чӣ хел гӯям гапҳои бесаводонава бовар накунед. Барои чӣ? Барои он ки мо дар Россия қарор дорем, дар Россия зиндагӣ мекунем. Мо ягон ҷова ягон налог ба доллар кати маблағ намедиҳем, намесупорем маблағ доллар кати. Шумо худатон фикр кунед ки куҷо ва доллар кати шумо налог месупоред дар Россия. барои ҳамин бовар накунед ин гапҳои дуруғи бар дуруғ ба обученияҳои дуруғи бар дуруғ ба. Агар дар Атоми пул намебуд, ман намеомадам ширкати Атомива. Ина ҳозир ман якумин бор ва охирон бор барои шумо зарплатама нишон медиҳам. Духтаро, ман доходи якмоҳама барои як зан ба фикрам ки ҳамин доход басанда аст. доходе ки чӣ хеле ки дар дигар ҷоҳо мегӯянд миллион кор мекунӣ, доходи якмоҳа миллион, ин дуруғ аст. Духтаро, ягон ҷова ин хел маоши 1 миллиона нест. Тамоман бовар накунед. Ана марҳамат, кабинети ман, маоши ман. Духтаро, ана ҳамин маоши ман аст. Духтарои азиз, мои вознаграждения тамом. Дигар ҳамин ваъдаҳои миллиону триллион ба бовар накунед. Духтарои азиз, агар Атоми пул намедоду маош намедод, ман намеомадам Атомива, дигар ширкат мерафтам. манам пештар дар бораи Атоми ин хел фаҳмишам тамоман дигар хел буд. Дар ҳақиқат манам мегуфтам ки ширкати Атоми ин ширкати кореягӣ, маҳсулотош ҳалол нест. Мегуфтам рости гап, иненен мепурсад, мегуфтам. Лекин вақте ки ман бо спонсори худам, спонсоре ки мана регистратсия кард, роҳи кора нишон дод, фикри ман куллан иваз шуд. Духтаро, куллан фикри ман иваз шуд. маълумоти кофия вақте ки ман аз спонсорам гирифтам, бовар кунед, тамоман ман фикру ақидама иваз кардам. барои он ки спонсори ман бисёр зани босавод ҳастанд. ман ба худ шурӯъ карда ҳамаша фаҳмо карда, оддӣ карда фаҳмондан. баъд ман фаҳмида ана ҳамон рӯз регистратсия шуда, номнавис шуда, яъне то ҳамин рӯза кор карда омада истодам ва ягон зарра пушаймон нестам ки ман ба ин ширкат ба кор омадам. ман баъзан вақт шӯхӣ мекунам, спонсорам мегӯям ки барои чӣ мана барвақт даъват накардӣ ба кор. лекин вақти соаташ ана ҳамин рӯз будааст. Духтаро, так, Файзали Абдуназарзода, апа ҷавоб тиҳен, мардҳо да кор ҳаст ё не? Бале, ҳаст мардҳо, ба гурӯҳи мардҳо ҳаст. нависед, ман духтаракама мегӯм регистратсия мекунад, гурӯҳи мардҳо ва шумо пайваст мекунад. Так, Маликуша, привет, Ҷураева Гулнора навистааст. Маликуш, тебе привет передают. Иди сядь сюда, поздоровайся, дочь. Дочь, поздоровайся. Ана Михаил, духтарои азиз, нашоти пособия бисёриё фикр мекунанд ки агар инҷава кор кунӣ, инене намепурсанд, пособия моё мебуранд. Духтаро, пособиятона он вақте мебуранд ки шумо ИП кушоеду, маошатон якмоҳатон уже аз 300 000 зиёд шавад, баъд албатта мебуранд. то он даме ки маоши шумо то ҳамин 300 000 нест, намебуранд шумоя пособиятона. ва дар ширкати Атоми шумо метавонед бо тариқи кушодани самозанятост кор кунед. ИП кушодан зарур нест, самозанятост кунед. ва баъдан барои чӣ инене намепурсанд? Барои он ки вақту соаташ биёд, мисол шумо кор кунед, ба маош бароед, маошатона гирифтан тавонед. гуфта онҳое ки просто барои худашон харидорӣ мекунанд, метавонанд без иненен номнавис шаванд. Ганҷина, салом. Мадина, салом алейкум, апаи Рудоба. Ва алейкум салом. Файзали, апа кор кунем. Марҳамат, кор кунед, нависед, ба рақамҳои ман нависед. салом аз Петербург, Зайнаб навиштанд. Ва алейкум салом, хоҳари азиз.
ана ҳамин хел духтарои азиз, бори дигар такрор мекунам, кор дар ширкати атомӣ беҳад осон аст. Баъдан мепурсанд ки харид агар дар 6 моҳ 1 маротиба бошад, мо аз ҳисоби чӣ ба маош мебуроем. духтаро, шумо бо муаррифӣ кардани маҳсулоти ширкат шумо маош мегиред. яъне шумо маҳсулота мефурӯшед, муаррифӣ мекунед, харидор пайдо мекунед, баъд ба маош мебароед. яъне ҳамин гуна. нн навиштанд. хоҳарҷон, ин саволи шумо ва ҷавоб ҳамин ки ҳамаш ҳал шудагӣ. ганҷина апаҷон, канали марам хабар гиред. майлаш хоҳарҷон. ганҷина, ман каналатона силкаша равон кунед, медаро духтаро. апа кани рақамҳои шумо номертона ай куҷо гирем? 8905 840 97 96. дар охири эфир закреплено мекунам. духтаро, ман медонед доска заказ кардам барои ҳамин маркетинг плана шумова нишон додан, фаҳмондан. насиб доскам биёд, ман шумо ба пуррагӣ нишон медиҳам ки чӣ гуна бояд кор кунед, чӣ гуна команда созед ва чӣ гуна шумо бал кунед, бал ҷамъ кунед. ҳамаша шумова содда карда хушрӯ карда мефаҳмонам. привет машунь. маша аз мактаб омад. так, ана михел. боз хабари хуш ҳамин ки духтаро, дар рӯзҳои наздик дар тоҷикистон кушода мешавад. ба наздикӣ бо сардории шоира ки борава ва хосият ёрава вохӯрӣ бо лидерони ширкати атомӣ шуд. албатта ки намоянда аз командаи мо рафтанд, намояндаҳо якчанд духтаракони активни мо рафтанд ва вақте ки конференсия мешаваду официально кушода мешавад, насиб манам меравам, ҳамроҳи шумо вохӯрӣ мекунем, ҳамроҳи он духтароне ки дар атомӣ бо мо ҳамкорӣ мекунанду айни замон аз тоҷикистон номнавис шудагӣ ҳастанд. сахарная пудра спонсоратон ки ҳастанд? спонсори ман як зани бо маданияту бо маърифат Фаризаҷон ҳастанд. Маликуша привет тебе передает. Дочь, тебе привет. Иди поздоровайся. Привет! Стесняешься, да, стесняшка? ана михел духтарои азиз. так, чӣ хел кунем ки одам ёвем? сахт кор кардан мехоҳам, аммо одам нест. сахарная пудра навиштанд. хоҳарҷони азиз, одам, шумо агар нияти кор кардан дошта бошед, одам меёбем. марҳамат нависед, барои кор нависед. так, камол ҷумаев, не чӣ пул экан? оиди хемохем пурсида истодан. 8000 рублей. маҳмадшариф закиров, чанд сумай? маҳмадшариф, нархи хемохем 8000 рублей ҳаст. нархи анаин набор бошад 2800 рублей. нархи спирулина 1800 рублей духтаро. ина спирулина 1800 рублей. ана михел духтарои азиз. Я его выпила. Здрасте. Все, ты уже поздоровалась. салом апаи рудоба, тарзи хӯрдани турматсина мегуфтед. турматсин духтаро, дар дохили турматсин ҳозир нишон медиҳам, таблеткаҳои коричневӣ кати сафед ҳаст. коричневӣ ин барои саҳарӣ 2 дона саҳарӣ мехӯред, коричневиша 2 дона бегоҳӣ сафедаша мехӯред. сафедаш ин калси асосан духтаро, дар аз асоси калси сохта шудагӣ. бисёриҳо медонанд, мисол аминҷа медикоям ҳастанд, медонанд ки калси усваивается во вторую половину дня мегӯянд, яъне дар баъди обедӣ дар организми одам ҷойгир мешавад калси. ба ҳамин хотир калсия баъди обедӣ мехӯред. коричневиша бошад саҳарӣ. дар дохили коричневӣ куркума ҳаст. маликуша тиха, куркума ҳаст духтаро. ҳозир акнун оиди ана ҳамин хемахем духтарои азиз барои шумо маълумот медиҳам. Мам, что? Опять привет передает. Тиха, не кричи. зайнаб, апа келинатон кӯдакдор шуд? Не хоҳарҷон, ҳамин шаб ё рӯз. тарзи хӯрдани турматсина гуфтам духтаро.
ва акнун тарзи ҳозир ман чӣ нишон диҳам? Так мегафона ҳозир мегафона бинам духтаро. Тарзи сохранить кардагиам ҳамин ваи мегафонам ба дар бораи хемахем. маълумоти пурра ҳаст. Так. ина духтаро хемохем ба беморони диабети қанд, артрит, аллергия ва ҳар касе ки дар бораи саломатии худ ғамхорӣ мекунад барои истифода мешавад. хунро тоза мекунад. Дар бораи хемохем духтаро системаи иммунии инсонро ба эътидол меорад, яъне системаи иммунитети одама ба қувват мекунад. табобатро ва фаъолияти ҷисмонӣ зиёд мекунад. оқибатҳои стрессро коҳиш медиҳад. ҳолати умумӣ ва кайфиятро беҳтар мекунад. ва акнун духтаро хемохем дар бораи бефарзандӣ, онҳое ки лечения мегиранд, барои чӣ аз бефарзандӣ бо хемохем лечения мегиранд духтаро? Барои он ки хуна тоза мекунад, чӣ хеле ки гуфтем, инфексияҳое мебурорад, организма иммунитета мустаҳкам мекунад. ба ана ҳамин хотир онҳое ки дар нақша фарзанддор шудан ҳастанд аз ана ҳамин истеъмол мекунанд. баъд уже женшень, сокнони ва ана ҳамин гуна спирулина, ино уже баъд мешавад. апай рудоба нархи турматсина мегуфтед. духтаро нархи турматсин 3850 рубл аслан нархаш ҳамин қадар, лекин курси Корея ҳар рӯз иваз мешавад. плюс 10 ставка дорад. барои ҳамин нархаш қимат меғалтад. баъзан вақт 3850, баъзан вақт 4200 мешавад, баъзан вақт 4500 ба меғалтад. ба ҳамин хотир ман намедонам ҳозир кани агар ман баравон кунам, охирон бор 4500 ба ман фурӯхтагӣ будам. даставка ҳошкатӣ, даставкаш аз худи ман мешавад. Так, Умаров Баҳриддин, салом алейкум апаҷон, чанд сомонай? хемахем 950 сомон, агар хато накунам, 950 сомон. Так. ана ҳамин духтаро. аҳмад, салом рудоба, зинда бошед. Ганҷина, салом. Ва алейкум салом хоҳари азиз Ганҷина. хай духтаро, ана ҳамин буд эфири имрӯзаи мо. Бачаи ман омад аз кор, кани ман қатиш суҳбат кунам. Ман имрӯз рӯзи дароз хонава набудам, Орскба ба сари ҳамин борон рафтагӣ будам. дигар савол надошта бошед, эфира ба охир расонем. Так, Умаров Баҳриддин, ба русӣ чанд сом мешавад? 8000 рублей мешавад. курса худатон мебинед, аз Google бинед курса. 8000 рублей, намедонам ки 950 сомон мешавад ё ки 920 сомон. ана ҳамин хел духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфири имрӯзаи мо ба охир мерасад. то эфирҳои оянда ба ҳаматон ташаккури зиёд барои табрикотатон, барои дастгириятон. онҳое ки коркарданӣ ҳастанд дар командаи ман, ҳамроҳи ман, марҳамат ба рақамҳои дар охири эфир закреплено кардагӣ нависед. ман танҳо командаи худама реклама карда истодам, яъне ба командаи худам одам ҷамъ мекунам, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. оиди маҳсулот бошад нависед духтаро, маълумоти муфид медиҳам. саломат бошед, сарбаланд бошед, худо нигаҳбонатон бошад.